8 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иштирок дар вохӯрии шашуми машваратии сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ ва ҳамоиши якуми сарони давлатҳои муколамаи Осиёи Марказӣ ва ҷопон ба шаҳри остонаи ҷумҳурии Қазоқистон ворид шуданд. Дар фурудгоҳи байналмилалӣ ба номи Нурсултон Назарбоев президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро Сарвазири ҷумҳурии Қазоқистон Олҷас Бектенов ва дигар намояндагони воломақом гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. Ба истиқболи меҳмони олиқадр майдони фурудгоҳ бо парчамҳои давлатӣ оро ёфта, қаровули фахрӣ саф оростанд. 8 август дар шаҳри остонаи ҷумҳурии Қазоқистон дар ҳошияи вохӯрии шашуми машваратии сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ барномаи муштараки консертии Шоми дӯстӣ баргузор гардид. Дар барномаи фарҳангии Шоми дӯстӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, президенти ҷумҳурии Қазоқистон Қосимҷомарт Токаев, президенти ҷумҳурии Қирғизистон Садир Жапаров, президенти ҷумҳурии Узбекистон Шавкат Мирзиёев ва президенти ҷумҳурии Озарбойҷон Илҳом Алиев иштирок намуданд. аҳли фарҳангу санъати кишварҳои Осиёи Марказӣ ва Озарбойҷон барномаи бошукӯҳу пурмуҳтавои фарогири муштаракоти таърихиву фарҳангӣ, анъанаҳои деринаи ҳусни ҳамҷаворӣ ва равобити некро дар баромадҳои худ ба таври шоиста, тараннум ва пешниҳоди иштирокдорони чорабинӣ карданд. барномаи муштараки рангини консертии Шоми дӯстӣ хеле дилписанду фараҳбахш доир гардид ва меҳмонони олимақом ба ҳунару истеъдоди аҳли фарҳангу санъат баҳои баланд доданд.